амалӣ намудани сохтмони боз як нерӯгоҳи барқи об. далер ҷумъа вазири энергетика ва захираҳои об гуфт, як сабаби то кунун идома кардани маҳдудияти барқ дар кишвар рушди босуръати иқтисодиёт аст. ӯ ин нуктаро дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш баён дошт ва афзуд, тавлидоти барқ дар Тоҷикистон дар соли гузашта нисбат ба як соли пеш 2.2% афзоиш ёфтааст. вале ҳаҷми афзоиши талабот ба барқро нагуфт. сабабҳои дигарро чунин ном бурд. Яъне яке аз сабабҳо ин ки талабот ба барқ нисбати зиёд намудани истеҳсоли барқ суръати афзоишашон баландтар аст. дуюм масъала ин бевосита вобастагӣ дорад ба тағйирёбии иқлим. барои мисол дар тира моҳи гузашта ва ду моҳи зимистон боришот қариб ки 95% нисбати соли гузашта кам шудагӣ ва ин албатта резиши оба дар дарёи вахш ки аксарияти иқтидорҳои истеҳсоли нерӯи барқ дар ҳамон ҷойгир ҳастанд, албатта таъсири манфии худро дар ин бора расонд. пештар дар ширкати барқи тоҷик маҳдудияти интиқоли нерӯи барқро ба камии об дар обанборҳо пайванд дода, баъзан корҳои профилактикӣ ё тармими таҷҳизотро баҳона меоварданд. ин дар ҳолест ки Тоҷикистон як моҳ пеш барои интиқоли нерӯи барқ ба Афғонистони зери итоати гурӯҳи Толибон дар соли 2024 розӣ шудааст. худи содирот асосан дар моҳҳои серобӣ ки дар ҳамон вақт ҷумҳурии Тоҷикистон пурра бозори дохилиашон бо барқ таъмин мебошад. содироти барқ дар умум 5% дар ҳамин моҳҳои гармӣ нисбати соли 2022 дар соли 23 зиёд шудагӣ буд. агар мо нигоҳ кунем, ин содирот ба ҷумҳурии Ӯзбекистон ва хушбахтона мо аллакай як ҳаҷми муайяна ба ҷумҳурии Қазоқистон ҳам содирот намудем, лекин ҳамзамон ба ҷумҳурии Исломии Афғонистон ба худи Афғонистон албат содирот нисбати соли 22 дар соли 23 қариби 5% кам шудагӣ ҳастанд. вазири энергетика ҳаҷми содироти барқро дар соли 2023 2.7 миллиард киловаттсоат номбар кард. вале ҳаҷми маблағи аз содирот ба дастомада ва нархи онро масъалаи тиҷоратӣ номид. ӯ содирот дар фасли сарморо ҳаҷми ночиз номида таъкид кард, ки он хусусияти техникӣ дорад ва ба хотири нигоҳ доштани робитаҳо дар шабакаи ягонаи Осиёи марказӣ ва Афғонистон аст. вале баъзе коршиносон ба далелҳои овардаи вазир дар мавриди таъсири рушди иқтисод ба вазъи таъмини аҳолӣ ба барқ бо шубҳа менигаранд. акун вақте ки ин гапро мегӯяд, ҳамон мисолҳои мушаххас дар бораи соҳаҳои рушди иқтисодиёт биёрад, кадом соҳаи иқтисод масалан ба кадом ҳад рушд кардааст ва чӣ миқдор масалан барқро ҳамон вай мекунад, истифода мебарад. ҳамин хел рушди иқтисодиёт кади гуфта масалан проблема ҳал шуд гуфтан ғайриимкон аст. ба фикри ман аз тирамо боз дар гӯшаҳои кишвар маҳдудияти барқ ҷорӣ шудааст. сокинон борҳо дар ин бора шикоят кардаанд. маълум нест Тоҷикистон дар соли 2024 ба кишварҳои ҳамсояш чӣ қадар барқ хоҳад фурӯхт ва бо чӣ нарх. вале хабаргузории Азия Плюс бо такя ба маълумоти Кумитаи омор навишт, ки кишвар танҳо дар моҳи ноябри соли 2023 ба хориҷа ба зиёда аз $1.9 миллион нерӯи барқ содир кардааст.